дастгирии ятимону барҷомондагон ва табақаи ниёзманди ҷомеа дар меҳвари сиёсати имрӯзаи ҳукумати кишвар қарор дорад. Аз ҳамин лиҳоз ба чунин ашхос мунтазам аз тарафи соҳибкорони хайрхоҳу саховатпеша дасти кӯмак дароз карда мешавад. дар ин замина аз тарафи яке аз фаъолони шаҳри Турсунзода Баракатулло Атохоҷа, вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Турсунзода Иззатулло Ахмедов ба сокинони деҳаи Байналмилал, Иттифоқ ва маркази шаҳр кӯмаки моддӣ аз қабили орд, равған, шакар, гӯшт, маҳсулоти қаннодӣ, маводи шустушӯӣ ва сабзавот расонида шуд. Бояд қайд кард ки роҳандозии ин иқдоми неку хайрхоҳона аз тарафи Баракатулло Атохоҷа дар моҳи шарифи Рамазон саривақтӣ арзёбӣ гардида боиси хурсандӣ ва рӯҳбаландии сокинони маҳаллӣ мегардад. доири роҳандозии чунин ташаббуси хайрхоҳона вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Турсунзода аз ҳавзаи интихоботии рақами 21 Байналмилал Иззатулло Ахмедов чунин иттилоъ дод. оилаи Баракатулло Атохоҷа ки иқдоми пешгирифтаи ҷануби олиро ҳаматарафа дастгирӣ карда барои беморони коронавирус ва дар ин рӯзҳои иди айём барои дастгирӣ ба оилаҳои камбизоат ва оилаҳои майбдор як иқдоми нек гирифта ба кӯмаки худро расондан ният карда будем ки дар марҳилаи якум ба беморхонаи марказӣ ва беморхонаи сироятии шаҳри Турсунзода маҳлулҳои бездараргардонӣ, ниқобҳо, либосҳои муҳофизатӣ, равған барои дастгирии духтурон кӯмак карда будем ва дар марҳилаи дуюм гуфта будем ки барои дастгирӣ ба камбизотон ва майюбон маҳсулоти хӯрокворӣ барои ороиши дар сархони идонашон як каме бошадам ҳиссаи худро гузорем гуфта ба ҳар як оила аз ҳисоби як халта орд, шакар, намак, равған, пиёз, сабзӣ, маҳсулоти қаннодӣ ва ба ҳар як сар оила 2 килоги гӯшти гӯсфанд ки аз маҳсулоти хоҷагии худамон мебошад кӯмак мерасонем. дар воқеъ имрӯзҳо аҳолии мамлакат ба дастгирии чунин афроди хайрхоҳу нексириш ниёз доранд ва соҳибкорони маҳаллӣ низ дар ин шабу рӯз ба солимӣ ва ҳаёти осоиштаи ҷомеа бетараф набуда пайваста кӯмаки некбинонаи хешро ба оилаҳои камбизоат, афроди имконияташон маҳдуд мерасонанд. маврид ба зикр аст ки аз тарафи фаъоли шаҳр Баракатулло Атохоҷа чанд рӯз қабл ба беморхонаи марказии шаҳр ба хусус табибон кӯмаки моддӣ расонида шуд. эшон мунтазам бобати пешгирии панҷшавии бемориҳои сироятӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода дар иртибот ҳастанд. ҷамоати деҳоти регар, деҳоти Байналмилал, Навбаҳор ки ино дар онҷа якчанд шахсони дар оила майюб доранд. бар ҳамино оилаҳое ки камбизоат ҳастанд ба ҳамино мо иқдом гирифта будем ки пеш аз ид як кӯмаки худро расонем. дар оянда барои безараргардонӣ якчанд маҳаллаҳои ҷамоати деҳоти регар барои безараргардонӣ аз ҳисоби техникаи худамон, дорушапакҳои худамон ҳамин як чанд бор барои безараргардонӣ кӯмаки худро мерасонем ки аз обу ҳаво имрӯз камтар номувофиқ аст. обу ҳаво мувофиқ шавад ҳамин безараргардонӣ ва ҳар ҳафта накам аз 2 бор безараргардонӣ мегузаронем. бояд тазаккур дод ки роҳандозии чунин иқдомҳои нек дар ин рӯзҳои барои тамоми ҷомеа мушкил аз сиёсати неку хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон манша мегирад. Баракатулло Атохоҷа низ дар пайравӣ ба ташаббусҳои некбинонаи пешвои муаззами миллат бобати дастгириву расонидани кӯмак ба аҳолии ниёзманд чораандешӣ намуда чунин иқдомҳои некро мунтазам дар доираи имконоти худ роҳандозӣ менамояд. дар ҳақиқат чунин ташаббусҳои неку хайрхоҳонаи соҳибкорони маҳаллӣ ва фаъолони шаҳри Турсунзода шоистаи таҳсин аст.